дар ҳама давру замон ганҷе ки ранҷҳоро аз дилҳо мебарад ин китоб аст. зеро китоб манбаи асосии омӯхтани илму дониш барои ҳар як инсон мебошад. бинандагони азизи телевизиони Баҳористон дар идомаи силсила суҳбатҳо бо иштирокчиёни даври ҷамъбастии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат, айни ҳол мо як суҳбати кӯтоҳе дорем бо яке аз иштирокчиёни даври ҷамъбастии ин озмун, ҳусейн ғуломзода, хонандаи литсей барои хонандагони болаёқат дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. ба барномаи мо хуш омадед. саломат бошед. хуб, имрӯз ки шумо дар даври ҷамъбастии ин озмун иштирок карда истодаед, хуб чӣ ҳиссиёт доред ва чӣ таассурот доред аз ин озмун? мо имрӯз даври аввали озмунро супоридем ва фардо моро даври дуюм интизор аст ва даври аввалро мо ба таври хаттӣ супоридем ва даври дуюм даври назариявӣ мебошад ва дар даври якум масъалаҳо он қадар мушкил набуданд, яъне ба сатҳи озмун мувофиқ буданд ва масъалаҳо нисбат ба солҳои гузашта ба фикри ман мушкилтар буданд, аммо ба сатҳи озмун мувофиқ буданд. барои даври назариявӣ мо тайёрӣ хоҳем дид ва ман мехоҳам даври назариявиро низ бо муваффақиятона супорам. хуб, саволҳое ки имрӯз дар даври хаттии озмун буданд душвор набуд барои шумо? саволҳо он қадар душвор набуданд, яъне чуноне ки мо гуфтем ба сатҳи озмун мувофиқ буданд ва мо ҳамаи мавзӯъҳоеро ки дар асоси низомнома пешниҳод шуда буд мо аз худ намуда будем ва барои ҳамин саволҳо он қадар барои мо мушкил набуданд. хуб, аз ин бармеояд ки барои шумо фаҳмотар буданд саволҳое ки дар бахши хаттии озмун барои шумо? бале, саволҳои мушкил ҳам буданд, аммо ба сатҳи озмун мувофиқ буданд. яъне шумо кӯшиш кардед то он дараҷае ки дониши шумо мерасад ба саволҳо? бале, то дараҷаи донишам ман ба саволҳо ҷавоб додам. саломат бошед. чун барои чӣ ман ин саволро додам? Чунки пештар аз шумо мо суҳбате доштем бо дигар иштирокчиён, онҳо таъкид карданд ки ду саволе ки дар бахши хаттӣ буд барои онҳо бештар душвортар буд. бале, саволҳои нисбатан душворам буданд. воқеан ҳам албатта даври ҷумҳуриявӣ бояд аз даврҳои дигари озмун фарқ кунад ва бовар дорам ки сахтгирӣ маҳз барои муайян кардани ғолиб дар даври ҷумҳуриявӣ мебошад. бале. хуб, мехостем фаҳмем ҳусейн ки чаро шумо маҳз ҳамин номинатсияро мехостем фаҳмем ҳусейн ки чаро шумо маҳз ҳамин номинатсия, яъне номинатсияи физика ва астрономияро интихоб кунед? ман аз кӯдакӣ ба ҳама фанҳои табиӣ ва риёзӣ шавқу рағбати зиёд доштам ва аз ҳамин сабаб ман фикр кардам ки яке аз фанҳои табииро интихоб намоям ва фани физика барои ман шавқовартар буд ва бо воситаи ин фан ман ба бисёр саволҳое ки дар кӯдакӣ доштам ба онҳо ҷавоби онҳоро ёфта истодам. воқеан ҳамин дуруст аст, чун мегӯянд ки 80% худи анами табиатро физика маънӣ дод мекунад ва ҳар як кӯдак ҳар як наврас кӯшиш мекунад ки вобаста ба мавзӯъҳо ва вобаста ба он ҳодисаҳое ки дар табиат рух медиҳанд маълумоти кофӣ дошта бошанд ва ҳамин аст ки баъзе аз кӯдакону наврасони мо кунҷкоб ҳастанд ва кӯшиш мекунанд дар мавридҳои муайян ки ба саволҳое ки доранд посух биёбанд ва дар табиат ҳодисаҳои гуногуни физикӣ рух медиҳанд ва фикр мекунам ки шумо аллакай онҳоро медонед. бале, ман дар бораи бисёр ҳодисаҳое ки дар табиат рух медиҳанд маълумот дорам. хуб, ман инҷо мехостам фаҳмам ки худи ҳамин рангҳо дар табиат чӣ нақш доранд ва чӣ гуна пайдо мешаванд, чун ин савол рабт дорад ба фани физика. бале, ин савол ба фани физика рабт дорад. ин савол дар пеши Ньютон низ ба вуҷуд омада буд ва ӯ дар телескоп ба воситаи телескоп ҷирмҳои кайҳониро мушоҳида намуд ва ӯ бо воситаи телескоп ҷирмҳои кайҳониро мушоҳида намуд ва дид ки канорҳои телескоп рангоранг менамоянд. баъди ин ӯ дар хонаи торике нурҳои офтобро аз призма гузаронд ва дид ки дар экран он ба 7 ранг тақсим мешавад, яъне 7 ранге ки мо онҳоро ҳангоми тири камон мушоҳида мекунем ва аз ин ҷо Ньютон ба хулосае омад ки
чунон ки мо медонем рӯшноии офтоб рӯшноии сафед мебошад ва ҳангоми аз призма гузаштан он ба 7 қисм тақсим мешавад ва Ньютон ин ҳодисаро чунин шарҳ дод: рӯшноии сафед чунин хосият дорад ки дар таркибаш ҳамаи рангҳоро дорад ва призма рангҳоро худ аз худ ҳосил намекунад ва танҳо онҳоро ба қисмҳои таркибӣ тақсим мекунад ва агар мо дар назди призма як призмаи дигари сурхро монем, мо дар экран танҳо ранги сурхро мушоҳида мекунем. Сабабаш дар он аст ки призмаи сурх ҳамаи рангҳое ки дар таркиби рӯшноии сафед ҷойгир аст, онҳоро фурӯ мебарад ва танҳо рӯшноии сурхро аз худ мегузаронад ва саволе ба вуҷуд меояд ки мо чаро маҳз ҷисмҳоеро ки он гуна ранг доранд ҳамон хел мебинем. Сабабаш дар он аст ки вақте ки мо онҳоро бо рӯшноии сафед равшан мекунем, онҳо ҳамаи рангҳои таркиби рӯшноии сафедро ба худ мегиранд ва танҳо рангеро ки масалан мо агар онҳоро ранги сурх бинем, танҳо ранги сурхро аз худ хориҷ мекунанд ва чашми инсон бошад рангҳоро аз якдигар дарк мекунад ва аз ҳамин сабаб мо табиатро рангоранг мебинем, аммо баъзе ҳайвонот рангҳоро аз ҳамдигар фарқ карда наметавонанд ва онҳо танҳо табиатро сиёҳ-сафед мебинанд ва мо агар бо ягон шишаи сурх ба сабзаҳо нигарем, ранги онҳо сиёҳ менамояд ва ин гуна ҳодисаҳо бисёр мебошанд ки ба ҳамаи онҳо фанни физика ҷавоб дода метавонад. дуруст қайд кардӣ. Фикр мекунам ки ҳамин назарие ки Ньютон онро исбот кард, яъне дар табиат 7 ранги асосӣ вуҷуд дорад ва ба ғайр аз ин ҳастанд рангҳое ки бо омезиши дигар рангҳо ҳосил мешаванд ва қайд кардӣ ки баъзе аз ҳайвонот метавонанд ки танҳо ду рангро аз ҳамдигар фарқ кунанд ва фикр мекунам ин аз сохти чашми ҳайвонот вобастагӣ дорад. Хуб, ҳам шарҳ доди ҳодисаи рӯшноиро дар табиат. Ман аҳсан ва офарин мегӯям ва бовар ҳосил кардам ки вобаста ба ин мавзӯъ аллакай маълумотҳои кофӣ низ доред. Хуб, ман мехостам инҷо пурсон шавам аз даврҳои гузаштаи озмун, яъне даврҳои ноҳиявӣ ва шаҳрӣ чӣ гуна сипарӣ шуданд, чун шумо ба даври ҷумҳуриявӣ озмунро хат гирифтед? Дар даври ноҳиявӣ мо иштирок карда натавонистем. Сабабаш дар он буд ки мо дар вақти баргузории озмун дар олимпиадаи байналмилалӣ иштирок намудем ва мо дар даври шаҳрӣ низ мисол масъалаҳо мушкил буданд ва мо онро то ҳадди имкон ҳал намудем ва дар даври шаҳрӣ сазовори яке аз ҷойҳои намоён гардем. Яъне шумо орзу доред ки сазовори ҷойи намоён шавед дар даври ҷанбастии озмун. Солҳои гузашта низ дар озмун иштирок карда будед? Бале, ман сеюм сол аст ки дар даври ҷумҳуравии озмун иштирок мекунам. То даври ҷумҳуравӣ меоед? Бале, ва имсол мехоҳам ки ғолиби озмун шавам. саломат бошед, комёб бошед. Фикр мекунам ин аз ғайрати шумо, аз талоши шумо ва пеш аз ҳама аз муваффақият ва боварии худи шумо аст ки 3 сол аст ки дар ин озмун иштирок мекунед. Бовар дорам ки ин ҳама талошҳои шумо натиҷа ба бор меоранд. Бале, ман низ умед дорам. Шуморо ба озмун кӣ омода мекунад? Бо кӣ тайёр шудед ба озмун? Ва ман барои омода шудан ба озмун устодонам Ҷамшед Рустам ва Ниёзов Бежан кӯмак намуданд ва инчунин саҳми волидонам низ дар тайёр шудан ба озмун хеле бузург мебошад ва ман миннатдории худро ба онҳо мерасонам. Аз нигоҳи шумо физика ва астрономия чӣ нақше доранд дар шинохти табиат ва умуман ҳодисаҳое ки дар табиат рух медиҳанд? Бале, саҳми физика ва астрономия хеле бузург мебошад, чунон ки мо медонем мо ҳоло дар асри техникаву технология қарор дорем ва ҳама пешрафти дунё ба ин равишҳо вобаста мебошад ва бахусус саҳми физика дар пешрафти илму технология хеле бузург мебошад ва илми астрономия низ саҳми бузург дорад, дар омӯхтани кайҳон саҳми хеле бузург дорад ва мо бо воситаи илми астрономия метавонем пайдоиши кометаҳо, астероидҳо ва дигар ҳодисаҳоро, гирифти офтоб, гирифти моҳтоб ва ғайраҳоро шарҳ диҳем. Ва ба воситаи илми астрономия мо на танҳо дар бораи гузашта, инчунин ҳоло бо воситаи мавҷҳое ки ба кайҳон фиристода мешавад, дар бораи ояндаи кайҳон низ маълумотҳои хеле зиёд ба вуҷуд омада истоданд. яъне ин илмҳо пеш аз ҳама саҳм доранд дар омӯзиши кайҳон, махсусан астрономия ва
худи фанни физика бештар дар раванди техника ва технология ки дар замони муосир қадами муҳим ба ҳисоб меравад. эълон кардани саноатикунунии мамлакат ва эълон шудани 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф ва ташкил кардани чунин як озмуни бонуфузи ҷумҳуриявӣ бо номи илм фурӯғи маърифат низ фикр мекунам ба ҳамин мақсадҳо наздик аст. хуб чӣ тавсия медиҳед ба ҳамсолони худатон? ба ҳамсолони худ ман тавсия медиҳам ки бештар ба китобхонӣ рӯй оваранд ва онҳо метавонанд илми физикаро аз худ намоянд ва илми физика бисёр шавқовар мебошад ва маҳз бо воситаи ин илм мо метавонем бисёр саволҳое ки дар кӯдакӣ дар пеши худ гузошта будем ба онҳо ҷавоб ёбем. саломат бошед, комёб бошед. мо дар раванди ин озмун барои шумо муваффақият ва комёбӣ таманнӯ дорем ва бовар дорем ки агар ҳамин ҷуръат, агар ҳамин талоши шумо ва агар ҳамин донишмандӣ ва зиракии шумо бошад, комёб ва муваффақ мешавед ва ба он ҷодаи мурод мерасед, он чӣ ки орзу доред. Бале. Ташаккур зиёд. саломат бошед. бинандагони азизи телевизиони Баҳористон, мо тӯли чанд лаҳза дар идомаи силсила суҳбатҳо бо иштирокшуни даври ҷамъбастии озмуни ҷумҳуриявӣ илм фурӯғи маърифат суҳбате доштем бо Ҳусейн Ғуломзода, хонандаи литсеи барои хонандагони болаёқат дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. барномаҳои дигари телевизиони Баҳористон идома дорад. хайр.